Бахтовар писараш, писари Бақо, номи писараш Довуд, як шутур 1000 сомонӣ мо ба бурда партов. Як шутур 1000 сомонӣ аз номи писари Бахтовар Довуд як шутур 1000 сомонӣ. Э бародаро, пиёдаҳо, як чиз бародаро ҳаққа гӯем, охир гапи ҳаққа гап задем бародаро. Баъзе ин солим ду рӯзи, баъзе тӯя солима шудааст, худо бишукр. Якча оила карда дар кор, якхела андеша карда дар кор. Э чӣ гуфта гап мобайнисой пури одамо, пури давра қабз карда гирифтагӣ. Болои ҳамин ба як пилисос добавка шуд, як шутур, як пилисос 1000 сомонӣ. Таки заими будагӣ bir туя, bir пилисос 1000 сомонӣ бор устига. Пиёдаҳо, пиёдаҳо, илтимос. Чӣ солимаш? Ака. Асима, Асима. Як люстра 2000 сомонӣ аспи Мансурҷон аз дашти қози партофт. Қомат аз он. Bir tuya, bir пилисос ustiga 1000 сомонӣ bor. Э пиёдаҳо, э пиёдаҳо, илтимос ҳамотон ба илтимос, як бор ҳамин оилу андеша карда кор, ҳамин меҳнати мардако, ҳамин хароҷоти мардака. Таки дуюман парто, таки дуюман парто. Ҳа, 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 Сенуки гарода назар боша. Ҳа, ҳалол, ҳалол. Исмат Палвон бо ракети Ҳоҷи Маҳкамбой як шутур, як пилисос 1000 сомонӣ партон, 1000 сомонӣ гирифт. Як шутур, як пилисос 1000 сомонӣ Исмат Палвон бо аспи Ҳоҷи Маҳкамбой ракети ёрӣ партофт. Ошаб шава палвон. Палвоно таки заима будагӣ аз номи акои Ҷумабой як гов. Таки заима будагӣ аз номи ҳамсилфӣ тағои Икромбой акои Ҷумабойчик Килишкижон як гов 500 сомонӣ. Як Болои ҳамин говба аз номи набиршон Муҳсин 100,000 ӯзбекӣ. Таки дуюма бурда парто. Аспакиёзики Исмат Паҳлавон овард ракет тайёра. Номи соҳиби асп Ҳоҷи Маҳмадбой Палвона, аниқи Палвона, Палвон мегӯяд. Таки дуюма бурда партоед аз номи гаштахӯрҳои бой Дӯстбой 3000 сомонӣ. Таки дуюма бурда парто. Маҳкам. Борбад, борбад. Уже бурда парто. Болои ҳамаи 3000 ва як телевизор аз номи соҳибҷашн Ҳакимҷон, як телевизор 3000 сомонӣ. Болои гови акои Ҷумабойба аз номи набирашон Шермат писарашон 200 сомонӣ добавка. Як гов 300 сомонӣ. 3000 сомонӣ як пилисоз. Таки дуюм рафтосагӣ аз номи гаштахӯрҳои ҳамроҳи бой Дӯстбой, бой Дӯстбой 3000 сомонӣ. Болош ба як телевизори плоский экран. Таки якуми рафтагӣ аз номи акои Ҷумабой килишкишон Ҷумабойчек як гов 300 сомонӣ. Акои Ҷумабой ҳам болои ҷа партия пас мепулад. Қомататон занад акои Ҷумабой. Таки якум аз номи гаштахӯро шаҳри Москва Дӯстбой Кенҷаев 3000 сомонӣ, якта телевизор. Ҳа ҷаҳон, ҳа ҷаҳон, қайтари бол. Гарондагир аспа, гарондагир, гарондагир, гарондагир. Ҳа, қандата хӯр, ошад шавад, ошад шавад, ошад шавад. Ҷаҳон Паҳлавон аз деҳаи Фароб бо аспи раиси федератсияи бузкашӣ ва пойгаи шаҳри Панҷакент Ҳоҷи Раҳмонхон Каримов бо Спарк 3000 сомонӣ як пилисоса гирифтам. Гуфт телевизор ҷа, телевизор, телевизор рафт. Болои говба аз номи писари Шӯҳрат Мустафо Набир акои Ҷумабой садли ки дақиқа шуд як гов 600 сомонӣ. Таки заима будагӣ як гов 600 сомонӣ аз номи акои Ҷумабойчикам. Аз номи писари Шӯҳратилло Набир акои Ҷумабой Мустафо 100 сом добавка шуд. Як гов 600 сомонӣ. Мошин айкира биё, мошин айкира биё, палвону назди марра битомо. Аз номи писари, аз номи Неъмат писаракои Ҷумабой болои ҳамин гов ба дусад дига добавка шуд. Як гов 800 сомонӣ. Гародагер! Гарондагер, гарондагер! Як гов 800 сомонӣ майдонмо. Як гов 800 сомонӣ. Тарки заима будагӣ аз номи акои Ҷумабой як гов 800 сомонӣ. Акои Ҷумабой ба мани бинед, ман пешатон соли бидон. Тарки заима будагӣ як гов 800 сомонӣ. Нишон дода парто, 10 кас даст набардор, 10 кас даст набардор, нишон дода парто. Ҳола амарра берун ба, амарра берун боле. Як гов 800 сомонӣ, амарра берун боле. Нишон дода парто, нишон дода парто. Нишон дода парто. Як гов 800 сомонӣ. Дӯстон, дига добавка мекунӣ хеле мо. Як гов 800 сомонӣ. Пиёдаҳо, пиёдаҳо як тараф исто, илтимос. Парто! Як нишон дода парто! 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 Иззат паҳлавон, Иззат паҳлавон аз деҳаи Ёре. Асп аз ки? Асп аспи ҷаҳон аз деҳаи Сор. Номи асп Лексус. Як гов 800 сомона гирифт. Чӣ ба чағ назанодӣ? Чӣ ба чағ назанодӣ? Чӣ ба чағ назанодӣ? Чағ назанодӣ. Така ири биёр, парте, иҷа бедор. Нива, Нива, Резвон, Резвон, Резвон иҷа орду парто. Орд бурда, Резвон. Солим ҳозира мерафтаги ҳам пеши пилла аз номи бобои Халил, писари акои Ҷумъабой, як асп, як шутурмурғ. Резвон, як асп, як шутурмурғ аз номи бобои Халил. Борба, борба, зима дорашед, гифта парто дарам. Бурда ҳамиҷа парто, ман ҳамиҷа парто. Як асп, як шутурмурғ аз номи бобои Халил. Шуд, шуд, ҳозир, ҳозир ҳамиҷа парто. Ҳай кун, ҳай кун. Ҳай кун, маҳкам ҷай кун, ман ҷай кун. Ман ҳам ҷай кун, ҳаман ҳамҷа парто. Ман ҷой пиёда ба. Пиёда як тараф истед. Аз номи бобои Халил, писари акои Ҷумъабой, як асп, як шутурмурғ. Ҳай кунед. Резвон, чӣ ба зимода истодагид? Чез? Чӣ ба зимода истода? Ҳай кун. Ҳай кун, бар унҷа. Ҳай кун мошина, чӣ ба зимода истодаги? Ҳай кун мошина! Ҳай кун мошина! Парто ҳамунҷа, парто, парто, парто! Парто! Аз номи бобои Халил як асп, болош ба як шутурмурғ. Болои ҳамин солими бои Халил ба аз номи набираи Маҳрамқул Афросиёб 2000 рубл рӯсӣ хуш шуд. Чанд занонда биё, чанд занонда биё, чанд занонда биё, мошин гирифт, чанд занонда биё. Мошин гирифт, ҳисоб не, ҳисоб не, ҳисоб не. Ҳисоб не, ҳисоб не, бародар. Ман гуфтам ҳисоб не, бародар. Фарқаш не, бародар. Чӣ мекард? Як асп, як шутурмурғ, 200 сум аз номи хушбахти бачаи Раҳим, 300 сум аз номи бачаҳои набири Маҳрамқул, як асп, як шутурмурғ, 500 сум. Мошин ба шаҳзода би, кадомат ки набошад фарқаш не. Кадомат ки набошад фарқаш не. Чанд зан одам мебӣ? Чанд зан одам мебӣ? Чанд зан одам биё? Гирди мошин ба чанд зан одам биё? Чанд назад, чанд назад, ҳисоб не. Ҳисоб не, иззат, иззат ҳисоб не. Ҳисоб не, иззат, фарқаш не. Ҳисоб не, фарқаш не, мама. Ҳисоб не, иззат, ман туро гуфтам. Ҳисоб не гуфтам, тамом. Ягон фарқаш не. Бача худам бошам, фарқаш не, тамом. Ҳамно дуяш бача худам. Як асп, як штурмор, болош ба 600 сомонӣ. Аз номи бобои Халил. Мошина шақ мезанонӣ, мебиёрӣ мегирӣ. Чанд зан одам мебинӣ, каломат ки набошад. Гирди мошина чанд зан одам мебинӣ. Як асп, як шутур аз номи бобои Халил, 2000 русӣ аз номи набирӣ. Маҳрамқул Афросиёб, 200 сум аз номи бачи бои Раҳим. Як асп, як штурмур, 500 сомонӣ. Пиёдаҳо яктанеса, илтимос. Як асп, як штурмур, 500 сомонӣ. Гирди мошин ба чанд зан одам мебинӣ? Кадомат ки набошад, фарқаш не. Дидоса ки ҳамед исбат ба надодам, иззат ба надодам, дига ягон каса бо мин нашид ки вай шавад. Шеъраш ҳама наметиҳам. Афросиёб будам наметиҳам. Як асп, як шутурмурғ, 500 сомонӣ. Майлаш, майлаш, майлаш. Кадомат ки бошад, як какара нишон дода партов. Як какара нишон дода партов. Як какара нишон дода партов. Дурни каба не, дурни каба не, дурни каба не, дурни каба не, дурни каба не. Тозет, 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 дурни каба не. Дурни каба не. Асп, аспи хушвақт алғойтанио. Як какара. Ҳалол, ҳалол, ҳалол. Солими бои Хилла, Исмат палвон бо худи аспи бои Халил гирифтааст. Ошад шавад, ошад шавад. Асп, аспи хушвақт буд. Аз гузари Ғойтаниҳо. Номаш Минҷир. Шавкат буд. Исмат палвон аспи бои Халил кади солими худи бои Халила як асп, як шутурмурғ, 500 сомона гирифтанд. Солима гирифта так мошин бир, мошин бир. Ҳакимҷон, Ҳакимҷон. Ҳакимҷон, Ҳакимҷон, мошина монем. Таки ҳозир заим рафтозагӣ аз номи Давлатбой писаракои Ҳоҷибой почаи соҳибҷона як асп 1500 сомонӣ, аз номи мардон болош ба ҷамъ Шукуру 500 сомонӣ, як асп 2000 сомонӣ, аз номи Неъматбой Салимбой писаракои Неъматбой 200 сомонӣ, як асп 2200 сомонӣ. Баъди ҳамин солим бародаро палвоно асп аспата сор шав, якта автомашина Опел Хажибек. Аз номи Фозилҷон аз ноҳияи Қабодиён. Солими оянда аз номи Фозилҷон аз ноҳияи Қабодиён якта автомашини Опел Хажибек. Асп аспита сор шав, ормон ба намон. Солими ҳозир омдосагӣ як асп 2200 сомонӣ. Полвоно ғайрат кунед. Ғайрат қил. Нодир палвон qayerdasan? Нодир Рӯзматлик. Пиёдаҳо як тараф истед. Пиёдаҳо як тараф истед. Гаронда парто, Афросиёб, гаронда. Гаронда парто. Гаронда парто. Гаронда парто, зан. Як асп, як асп 2200 сомонӣ. Ҳозир, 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 ҳозир. Таки заима будагӣ як асп 2200 сомонӣ. Солими оянда мешудагӣ якта автомашини Хачипек Опел. Таки заима будагӣ аз номи Давлатбой писаракои Ҳоҷибой як асп 1500 сомонӣ, аз номи мардон писарамки Ҷӯрақул 500 сомонӣ, аз номи Салимбой писаракои Неъматбой 200 сомонӣ, як асп 2200 сомонӣ. Пиёдаҳо як тараф истед, пиёдаҳо як тараф истед. Илтимос ҳамед. Як асп 2200 сомонӣ, як асп 2500 сомонӣ, 300 сомонӣ аз номи худи добавка, аз номи Давлатбой добавка шуд. Як асп 2500 сомонӣ. Парвоно ғайрат кунед, ду той, ду той. Ғайрат кунед, ғайрат кунед, ғайрат кунед. Тоз, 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 тоз. Белак, белак, белак. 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 Меҳмон овардан аз ноҳияи Ҳисор будем. Аҳмадмон. Белак. Белак дода намешад бародаро меҳмоно. Ҳамон меҳмоне ки мадмоне назди ман ба биён. Дар 200 сум дасташ. Те бол ти ман. А? Бати 200 сум, 200 сум ҳамадмон. Тети, аяқ тазым сум 200 те же. Дасто хурум деш кушта шавад. Меҳмон, барои меҳмон будагитон. Меҳмон будагитон ба раҳмат. Таки заима будаги як той 2500 сомоне. Ҳалол, ҳалол, ҳалол. Исмат Палвон бо аспи Истанбул як той 2500 сомоне партофтанд. Набардора, чун набардора? Асп, аспи Ҳоҷи Турсунали аз номи Чомоқ, номи асп Турсун Истанбул, Исмат Палвон партофтанд. Як той 2500 сомоне. Исмат Палвон, Исмат Палвон, мамазимо, мамазимо, Исмат мамазимо, Исмат мамазимо, Исмат. Ман солими ҳам ва балилчико 3000 сомонӣ ин падарка туба киси ҳама кард. Палвоно ҳайгитон солими ҳозира мерафтаги якта автомашина. Мараша Ҳакимҷон, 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 марҳаба. Бале, бале. Таки ҳозира мерафтаги бародар палвоно якта автомашини Опел Хашибек номери давлатиаш 2517 С. Парто. Ҳаме палвоно дур ба наравед ҳамич ба. Мошина, мошина бурда ҳам пас бимон. Мошина бурда ҳам пас мемонед. Партоиди мошина бурда пас мемонед. Таки ҳозира замин мерафтагӣ якта автомашини Опел Хашибек. Ҳамеҷа парто мошина бурда пас бимон. Амал бада пас бимон. Пас бирад ҳамакта нағз. Болои ҳамин мошин чӣ беҷа партофтед? Бекор, бекор бародаро. Палвоно натоз, натоз бекор. Натоз бекор, натоз бекор, бекор. Бекор солим надорад. Бекор солим надорад, набиёр. Набиёр солим надорад. Солим надорад, набиёр. Нарас. Палвоно, палвоно нарас солим надорад. Нарас солим надорад. Мошина якра биё, мошина якра биё. Чӣ якрам бурда партофт? Чӣ якрам бурда мепартофт? Оварда гиру така. Ай, Ризвон, ҳай гира биё мошина. Наги натоз, натоз. Натоз. Натоз бачо. Ҳай гира биё мошина. надорад. Солим надорад. Солим надорад. Ҳеҷ чӣ гап як мошин дар 10 метр чӣ гуфтӣ гап? Ҳисоб не бародаро. Бурда пас парто. Пас бурда мобайл ба як гар парто дур ба парто. Пиёдаҳо. Пиёда як тараф пиёдаи ҳамон байн. Мобайна ки будагиҳо илтимос, кифти чапа будагиҳо илтимос. Таки ҳозир заима мерафтагӣ аз номи Фозил, аз ноҳияи Қабодиён, ҳамкори соҳибҷашн, якта автомашинаи Опел Хажибек 25-17 номераш. Така замима ки ғалтид аз номи писари Фаридун, бобои Яздон 250 сомонӣ, аз номи писари Миршер, бобои Хурсанд 250 сомонӣ, ҷамъ 500 сомонӣ. Якта автомашина 500 сомонӣ. Номи ки? Аз номи писари Ғайрат Ҳасанбой болаи 500 добавка як автомашина 1000 сомонӣ. Таки заима будагӣ пиёдаҳо, пиёдаҳо илтимос, чӣ гуфтӣ гап? Чӣ хел одоб? Таки заима будагӣ аз номи Фозилҷон, аз ноҳияи Абодиён як автомашини Опел Хажибек болои ҳамин ба аз номи бобои Яздон писари Фаридун, аз номи бобои Хурсанд писари Миршер чанд 250 500 сум, 500 сум аз номи Ҳасанбой писари Ғайрат. Як какара нишон дода мепартоӣ. Як какара нишон дода мепартоӣ. Як какара нишон дода мепартоӣ. Парто! Парто! Ҳалол! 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 Як автомашини Опел Хажибека Исмат Палвон бо аспи Ҳоҷи Ҳасани колхозчиён бо номи чемпион партофт. Як қарсак! Як қарсак! Як қарсак! Чек дидем пулаше пулаше дидем. Фел пулаше. Як як асп. Як асп. Исмат Палвон бо аспи Ҳоҷи Ҳасан як мошин асп бо номи чемпион як мошини Опел Хажибека гирифтанд. Табрик, табрик, табрик. Пулашам ти. Бурда парто, бурда парто. Рост, борбад. Рост бурда борбад парто. Не, не. Рост барам парто парто. Аз номи Ифтихор, аз номи Ифтихор писари Толибой як асп. Илтимос поён. Бача, поён, поён, фуро. Поён одам шикаста боле порядка. Фуро поён, фуро. Эй, фуро, фуро, поён, фуро. Фуро иро. Аз номи Ифтихор писари акои Толибой як асп. Бародар. Поён фуро. Эй! Боле да поён одам шитаст, намефаҳмид. Боле ҳамин ба аз номи писари Қиёмиддин бачи Шамсиддин 100 сом таваф кард. Як асп 100 сомонӣ. Бурда партӣ. Мобайнба бурда партӣ. Мобайнба бурда партӣ. Мобайнба. Така заим бағалта. Як асп 200 сомонӣ. Фуроеде, командир фуроед гуфта. Бар поён одам шитава семишка ва оҳоле бина. Поён фуроед. Ҳамин таки заим бағалта дига ҳозир як асп 400 сомонӣ. Дусадаш аз номи Арсен. Сари Худо раҳмати ихтиёр боз. Фуро поён, фуро. Ман намедонам аз куҷо буромида ҳаминҷо меяд. Фуро. Фуро дӯр. Ҳа ҷаҳон. Ҳа қанди меёр, қанда тазан, қанда очар шумо. Парто. Ҳалол. Як асп 400 сомона ҷаҳон парвон партофтанд. Фуроед бародар. Фуро. Фуроед. Як асп 400 сомона ҷаҳон парвон партофтанд. Асп аспи Шокирҷон аз деҳаи Моғиён. Полный семечка дар рӯи мардак фуро. Таки дуюм аз номи Илҳоми Субҳонов 2500 сомонӣ. Болош ба як пилсоз. Номуси Моғиён аз номи асп. Аспи Шокирҷон аз деҳаи Моғиён эълон карданд. Таки заима будагӣ. Таки заима будагӣ. Чанд пул бай? Таки заима будагӣ 2500 сомонӣ. Ҳа! Ҳа шер! Таки парто муттаҳаме. Ҳа! Ҳа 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 ҳалол! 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 Шер парвон партофт бо аспи Муродбек, бо аспи Толиби Чӯпон 2500 сомонӣ. Мана бо пилсоз. Нараса бачо, такава нарас, такава нарас. Бурда парто солими навада, мошин кане? Мошин агира биё. Таки ҳозира мерафтагӣ аз номи Наҷот писари Раҳмат Абдубакко як асп болош ба як бузғола 700 сомонӣ. Вай вай, я тоже тека оша овру бар як тарафа бар чомри вай кард то. Пеши мемонам бар. Бор кун такя, такя бор кун мешин. Таки ҳозира заим ба меғалтидагӣ як асп аз номи Наҷот, як бузғола 700 сомонӣ. 100 сом боло ҳамин бир добавка шуд. Аз номи Қиёмиддин аз деҳаи Марғидар як асп, як бузғола 1100 сомонӣ. Ҳа, як какара нишон дода мепартоӣ. Кадомат ки набошад фарқаш не. Як какара нишон дода мепартоӣ. Як асп, як бузғола, 1100 сомонӣ. Чима? Вертолёт чӣ бисанам ту? Ҳа, ғайрат кара, якка кара нишон дод парто. Кадомат ки набошад, фарқаш нест. Ҳа! Ҳалол! Ҳалол! Як асп, як бузғола, 1100 сомона. Бунёд Палвон аз асп аспи деҳи Сӯҷинобод. От от o'ziniki ekan. Muborak bo'lsin, muborak bo'lsin sanga. Ishingga omad. Биёред. Бор кунед, бор кунед. Таки пас таки пасанги, таки пасанги бошад, партоед. Партоед. Таки пасанги аз номи бобои Мирсаид як гӯспанд, аз номи Шарафи ҳам ки Мирсаид 500 сомонӣ, аз номи писари ҳоҷи Уқтанбой Руслан 1000 сомонӣ. Ҷамъ як гӯспанд 1500 сомонӣ. Як гӯспанд 1500 сомонӣ. Раҳмат, раҳмат. Таки заива будагӣ аз номи бобои Мирсаид як гӯспанд, аз номи Шараф набири бобои Мирсаид 500 сомонӣ, аз номи писари Уктанбой Ҳоҷи Рустам 1000 сомонӣ. Инаш худам дагир, худам дагир. Якка кара, якка кара. 1500 сомонӣ. Як тайда. Алло. Алло. Ҷавҳар Полоники. Ҷавҳар Полоники. Bir qo'y, bir qo'y 1500. Як гӯспанд, як гӯспанд 1500 сомонӣ. Ҷаъфар Палвон бо аспи Обидбанкер гирифтам. Дар шумо чӣ тайёр кардем? Тайёр кардем, мо теқа се соат кир хом мерем. Мошин накун, мошин накун. Бурда парто, бурда парто. Мала дута парто дорам майлаш. Дута парто. Дуаш. Таки ҳозира мерафтагӣ. Таки якумаш як гов 1000 сомонӣ аз номи акои Тӯйгар Азимҷон. Эй! Така якта парто. Бурда паса парто якта парто. Мобайма, мобайма. Мобайма бурда парто. Парто бошад ҳаминҷа. Ҳа! Ҳа! Арами шудааст ку? Ҳалол! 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 Ҳозира солим ки як асп, як гов 1300 сомонӣ буд. Исмат палвон бо аспи Орифҷон партофт аз Ейкабуш. Бо асп бо номи Чор Накул аст. Як асп, як гов 1300 сомония Исмат палвон бо аспи Орифҷон бо номи Чор Накул партофт. Соли нав партоед. Аз номи писари Арур автобусчи Ансор Аброр 1000 сомонӣ. Аспаки Исмат паҳлавон овард аз ҷамоати ёрӣ Чор Накули асп бо тахаллуси Чор Накулия. Таки ҳама ҳозира заим рафтагӣ аз номи Ансор Аброр автобусча писари Аброр автобусча писараш 1000 сомонӣ болош ба аз номи Расул амакбачи Туйгаро 500 сомон добавка 1500 сомонӣ болош ба як дига бо люстрам ҳаст. Ҳа! Ҳа ҷаҳон палвон! Ҳа ҷаҳон! Ошад шавад, ошад шавад, ҳалол! Ошад шавад, ҳалол! Ҷаҳон палвон 1500 сомона гирифтанд бо аспи Абдусамад аз деҳи Зиддӣ. Ошад! Номи асп Зинид аст. 1500 сомона. Бурда партия, така буд. Така, така бурда партия. Самад! Самад! Burada parti takı, takı burada parti. Kani. Таки ҳозир рафтагӣ аз номи Набирои Саиддинов Абдуваҳоб Меҳрдод як асп, як асп. 1200 сомонӣ. Таки заим будагӣ аз номи набираҳои Садриддин Абдуваҳоб як асп, аз номи Беҳзод 500 сом, аз номи Шараф 500 сом, аз номи ки бошад? Аз номи пиёдаҳо, пиёдаҳо, илтимос, як тарафистон, илтимос. Ҳалол. Ҳалол. Як той, як той. Ҳаким ҷон. Ина ҳозир ҳоҷа. Ина ҳоҷа. Ина ҳоҷа. Оз оз чи? Як асп 1100 сомонӣ. Як асп 1100 сомонӣ. Аспи ки ҳоҷи Раҳмонқул омадан худашон бо аспи хоҳаршон бо спарк як той буд. Қанд назанед полвон, қанд назанед. Мешудааст ки ҳамно бовар кунед ҳамаз гардан кашкар хомедем. Пиёдаҳо як тараф истед, пиёдаҳо як тараф истед, пиёдаҳо як тараф истед, пиёдаҳои дуруни марра будаги як тарафа бураед. Ҷудо карда нишон дода парто. Қанда тахор, парто, парто. Ҳалол, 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 ҳалол. Ҳалол. Афросиёб назди мара биё. Маҳкам, маҳкам. Ҳамҷа партото, ҳамҷа партото. Меҳмоно аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон командаи комил 5000 сомонӣ. Mehmonlar O'zbekiston Jumhuridan kelgan, xush kelibsizlar. Sizlarning otlaringizdan qo'yadigan pul 5000 somoni, 5 million o'zbek puli. Xush kelibsizlar. Xush kelibsiz, xush kelibsiz. Do'st bilan obod uying, gar bo'lsa ul vayrona ham, do'st agar qo'ymas qadam, vayronadir ko'pdan ham. Xush kelibsiz bizni ko'shanamizga, xush kelibsiz. Takya zaymidagi polvon beton 5000 somoni аз номи командаи комил аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон. Афросиёб палвон ҳозир ки партофт. Асп аспи азим аз ҷамоати деҳоти Саррат бо номи Чорна Акула. Як той 1100 сомонӣ. Молодец, қанд қил Афросиёб. Така пилла, така пилла, бачо битон, парвона битон. Таки ҳама ҳозира заима будаги, ҳозира мепартофтаги аз номи меҳмонои Ӯзбекистон 5000 сомонӣ. Ҳа, мошина бурда монад, мошина бурда монад. Мошина бурда монад. 5000 сомонӣ. Аз номи командаи Комил. Мошина бурда монедтон, мошина, а мошин чанд сом дорам? Мошина ҳай кун дарам. Мошина ҳай кун. 5000 сомонӣ. Меҳмоно аз Республикаи Бародарии Ӯзбекистон, командаи Комил. Ҳисоб не, бародаро, ҳисоб не, бародаро, напарто. Ҳисоб не, ҳисоб не. Бардор, бардор, амоши шансон димби. Амоши шансон димби, кадом аст ки намошад фарқаш нест. Таки, таки заима будаги 5000 сомонӣ. Таки ин заима будаги 5000 сомонӣ чанд занонда мебӣ? Чанд занонда мошин гизи мебӣ? Панҷ ҳазор сомонӣ меҳмоно аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон, командаи Комил, 5000 сомонӣ. А гирди мошин чанд занонда мебӣ? Кадомат ки мошин фарқаш нест. Чанд занонда мебӣ? Чанд занонда мебӣ? Кадомат ки мошин фарқаш нест. Хушбуро чанд занонда биё? Хушбуро чанд? Ҳакимҷон, кани Ҳакимҷон? Ҳакимҷон. Таки заима будаги чанд занонда мебӣ? Ҳакимҷон. Таки, таки заима будаги 5000 сомонӣ. Алло. Таки заим гаронда биё, ҳисоб не. Ҳисоб не, гаронда биё. Чанд занонда ҳисоб кириб бива кириб. Гирди мошин чанд занонда ҳисоб не. Ҳисоб не, бародар. Гирди мошина дарзон намедиҳад. Айнан трипке, Нодир. Нодир, айнан трипке. Нодир, айнан трипке. Эй, такя ки дод, эй, такя. Эй, такя ки дод. Напарту шуд. Такя ки дод, таки дуюма ки дод. Вай, така ҳисоб не. Вай, така ҳисоб не. Таки кифти чап будаги, рост будаги ҳисоб не, бародарон. Вай, такям сад сомо, ин такям 100 сомо. Вай, ҳисоб не. Вай, вай, солим надорад, охи. Чо будем, охи? Солим. Солим, ки партов? Ки партов? Шуд. Асп, аспи Ҷонибек. Набо нома. Фароз пало партан. Таки омодасаги 5000 сомонӣ. 5000 сомонӣ. 5000 сомонӣ. Ҳа. Як ақл таласан. Ҳалол. Ҳалол. Ошад шавад. Ошад шавад. Мавло Парвон аз деҳаи Фароб аспи Ҷаҳонгир милиса 5000 сомона партан. Молодец. Вай, таки дуюма кун, таки дуюма. Таки дуюма. Салом, тамошобинон ва шунавандагони канали ТВ Симо дар шабакаи Ютуб. Мо ҳамеша талош менамоем, то баҳри шумо, ҳаводорони азиз, барномаҳои ҷолиб, наворҳои диданӣ ва хабару иттилоъҳои тозаро пешниҳод кунем. Аз ин лиҳоз ҳамеша кӯшиш менамоем, то ҳар яке аз барномаҳо бо сифати баланд сабт гардида, ба талаботи замон ҷавобгӯ бошад. Бояд гуфт, ки дар байни ҳаводорони канали мо мухлисони бозии бузкашӣ хеле зиёд ва фаъоланд. Онҳо мехоҳанд ҳар як мусобиқаи бузкаширо ба таври фаврӣ аз ютуб-канали мо тамошо кунанд. Бо мақсади қаноатманд сохтани шумо ва бо сифати баланд сабт гардидани мусобиқаҳои бузкашӣ мо тасмим дорем, то аз дастгоҳи хуби наворбардорӣ, яъне дрон, истифода кунем, зеро ин таҷҳизот ба мо имкон медиҳад, то ҳар яке аз ин мусобиқаҳоро ба таври пурра аз боло наворбардорӣ намоем. Зеро тамошои бозии бузкашӣ бо сабти дастгоҳи наворбардории дрон боз ҳам ҷолибтар мегардад. Ҳамзамон бояд ба шумо ёдрас кунем, ки бо сабаби буҳрони Украина даромад аз шабакаи Ютуб дар ҳудуди Федератсияи Русия қатъ гардидааст. Бинобар ин аз шумо, ҳамватанони азиз, мухлисони бозии бузкашӣ, хоҳиш менамоем, ки барои харидорӣ намудани дастгоҳи муосири наворбардорӣ ба мо кӯмак расонед. Нархи ин дастгоҳи наворбардорӣ, ки алҳол шумо дар экранҳои худ мебинед, 16 ҳазор сомониро ташкил медиҳад, ки баробар аст тақрибан ба 106 ҳазор рубли русӣ. Албатта, барои харидорӣ намудани ин дастгоҳи наворбардорӣ мо низ саҳми худро мегузорем, вале мутаассифона маблағи кофӣ алҳол барои фавран харидорӣ намудани ин дастгоҳ дар мо мавҷуд нест. Аз ин хотир аз ҳаводорони бозии бузкашӣ хоҳиш менамоем, ки барои харидорӣ намудани ин дастгоҳи наворбардорӣ ба мо кӯмак расонанд. Хоҳишмандон метавонанд маблағҳои худро ба корти бонкие, ки алҳол дар экрани шумо намудор аст, бифиристанд. Расид ё худ чеки маблағҳои супоридашуда тариқи канали ТВ Симо дар Телеграм нашр карда мешавад. Мо боварӣ дорем, ки ҳаводорон ва мухлисони бозии бузкашӣ, онҳое ки тарафдори бо сифати олӣ сабт шудани ин бозиро доранд, дар ин роҳ ба мо кӯмак мерасонанд. Қаблан барои дастгириятон сипосгузорем.